тоҷикон аз ноилоҷӣ барои кор кардан ба Русия мераванд, зеро дар мамлакати худ ҳатто бо маоши ночизе кор ёфта наметавонанд. хабар медиҳад созмони байналмилалии муҳоҷиратӣ ки дар байни сокинони ин кишвар пурсиш гузаронидааст. ҳамзамон корфармоён ва мутахассисони хадамоти шуғли аҳолӣ гузориш медиҳанд ки ҷойҳои корӣ холӣ ҳастанд, аммо малакаи касбии довталабон ба талаботи муосир ҷавобгӯ нест. Радиои Озодӣ бо истинод ба муҳаққиқ Малика Ёрбобоева хабар медиҳад ки пурсиш шахсан ва тавассути телефон дар байни сокинони Душанбе ва инчунин дар вилояти Хатлон гузаронида шудааст. зиёда аз нисфи пурсидашудагон гуфтанд ки онҳо омодаанд бо музди ночиз дар ватан кор кунанд, зеро дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Русия онҳо бо мушкилот ва поймолкунии ҳуқуқҳои худ рӯбарӯ мешаванд. илова бар ин онҳо қайд карданд ки дар шароити пандемия дар Русия ёфтани кор мушкилтар шудааст. Карантин, самоизоляция, мы не можем выйти на работу. Нам надо оплачивать каждый месяц 5350 рублей. ёдрас бояд кард ки ҳар сол миллионҳо муҳоҷирони меҳнатӣ аз Осиёи Миёна барои коркунӣ ба Русия мераванд. дар заминаи пандемияи коронавирус ҳазорон муҳоҷирони тоҷик дар Русия бекор монданд. аксари онҳо маҷбур шуданд ба ватан баргарданд, зеро онҳо наметавонистанд патент ва иҷораи манзили истиқоматиро пардохт кунанд. қисми дигари муҳоҷирон мунтазири бозгашт ба ватан мебошанд. ҳоло дар Русия кор ёфтан хеле мушкил аст. дар шароити пандемия шумораи тафтишкунии мақомоти Русия низ афзоиш ёфтааст, мегӯяд Хуршед, ки чанде пеш аз Русия ба Тоҷикистон баргаштааст. миёвивад ба ӯ дараҷае ки худат бигӯи хона ремонт бикунам наметонӣ. аммо онҳо ёфт шуданд ки дар чунин ҳолати ноилоҷӣ қарор карданд ки бо вуҷуди ҳама мушкилот дар ёфтани кор дар мусофирӣ онҳо мунтазири барқароршавии парвозҳо ва кушодашавии роҳҳо ҳастанд, то ба Русия баргарданд ва тавонанд оилаашонро новобаста аз он ки чӣ қадар вазнин бошад таъмин бикунанд. ва бояд тазаккур дод ки ин масъала